ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳар яки шумо хуб ҳастен. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. имрӯз чоршанбе 25 октябр хушхабари хеле хуб дорем. аз шумо илтимос то охир хуб гӯш кунед. $100 баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1166 сомонӣ. дӯстони азиз, аз шумо чизе намеравад. дар зери видео лайк монеду ба канали мо подписатсия кунед. як бор ҳамин бародаратонро поддержка кунед. ба шумо ҳар рӯз хушхабарро маълумот метавам. чӣ хеле ки бар шумо ваъда дода будам ки дар бораи қурби рубл боло мекунем, иншоаллоҳ ки боло шидестай. яъне ки 1000 рубл бо курси имрӯзаи мо ба 117 сомону 30 дирам баробар аст. дар навор худтон дидестед. пас барои боло рафтани рубл лайка ва подписатсияро фаромӯш накунед. касое ки дар ҷумҳурии қазоқистон ҳастед, 1000 тенгаи пули қазоқӣ баробар ба 22 сомону 89 дирамро ташкил мекунад. ва касое ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, мегузарем ба пули туркӣ. 100 лираи туркӣ баробар ба 39 сомону 12 дирам. касое ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доранд, метавонед як бори дигар бо тариқи Google бисанҷед. бо хоҳиш як бародар дар бораи фунт стерлинг, яъне ки 100 фунт стерлинг баробар ба 1333 сомонӣ. дӯстони азиз, хушхабар дидед ки рубл боло шид ва ба шумо ваъда дода будем. пас дар зери видео лайк ва ба канали мо подписатсияро фаромӯш накунед. раҳмат бар ҳамаи шумо. худо нигаҳбон.